Дуруд мегӯем ба шумо, бинандаҳои азизи шабакаи Сафина. Ин барномаи навбатии Хони Тоҷикистон аст ва имрӯз мо қарор дорем дар хонаи апаи Мавлуда. Бори дигар салом алейкум. Алейкум ассалом. Ва ман фикр мекунам, ки хосатан анамон мухлисони барномаи Хони Тоҷикистон интизоранд, ки имрӯз апаи Мавлуда барои бинандаҳои телевизиони Сафина кадом хӯрокро омода мекунад. Ман имрӯз барои тамошобинони телевизиони Сафина, бинандагони азизу меҳрубони телевизиони Сафина, хосатан барномаи Хони хосатан барномаи Хони Тоҷикистон, хӯроки миллии туршак, яъне шӯллаи туршак. Шӯллаи туршакро тайёр мекунам. Ман боварӣ комил дорам, бинандаҳои азиз, ки ҳар яки шумо дар хонаатон борҳо омода кардаед ва мебинем, ки чӣ тафовут дорад хоб шӯллаи туршаке, ки акнун дар ин барнома, дар ин нашри барнома омода мекунанд холаи Мавлуда. Ва хоҳем дид, барои ин хӯрок кадом маҳсулотҳо лозим аст. Барои ин хӯроки миллии мо пеш аз ҳама гӯшт, гӯшти гов, лӯбиёи сабз, қаламфури булғорӣ, пиёз, помидор ва кабутиҳо, биринҷ. Ҳам лӯбиёи сабз, ҳам лӯбиё бо пӯсташ. Хеле хуб, хеле хуб. Ва бинандаҳои азиз, акнун он маҳсулоте, ки дар хонаи ҳар яки мову шумо ҳаст, ҳамин маҳсулот аст: гӯшт, пиёз, помидор, қаламфури булғорӣ, хоб, лӯбиё ва лӯбиё бо пӯсташ, албатта биринҷ. Хоб, ва ногуфта намонад, ки биринҷе, ки дар ин ҷо истифода мебаред, фарқ надорад ё ин ки биринҷ камтар? Не, мо биринҷро пешака камакак тар карда мемонем. Тар мекунем. Тар мекунем ва тоза мекунем вайро ва дар об тар карда мемонем пеш аз то сар кардани ино. Ман мебинам, ки дар ин ҷо биринҷ камакак вақте ки мо вайро тар мекунем, баъд майда мешавад. Майда мешавад худаш. Аллакай шумо фаҳмидед, бинандаи азиз. Ва аз чӣ шурӯъ мекунем? Мо пеш аз ҳама гӯштро аз гӯштқимакунак мегузаронем. Хоб, яъне ки оғози кор аз чӣ сарчашма мегирад? Яъне аввал, хоб, апаи Мавлуда гӯштро аз гӯштқимакунак мегузаронад. Ва бинандаои азиз, моро тарк накунед. Бори дигар хотиррасон менамоем, ки ин барномаи Хони Тоҷикистон аст аз шабакаи Сафина ва оғоз мекунанд имрӯз апаи Мавлуда хӯроки бисёр болаззат, шӯлаи туршак. Моро ҳамроҳ бошед, ман халал намерасонам. Ба кор шурӯъ мекунад апаи Мавлуда. Хоб, аввал мо гӯштро мегирем, гӯштро майда мекунем. Баробари он ки дар гӯштро майда кардем, барои он ки барои мо осонтар шавад корамон аз гӯшт қимакунак гузарондан, гӯштро ба ҳамин боб майда карда ба гӯшт қимакунак меандозем ва майда мекунем. Хуб, шумо дар ин ҷо гуфтед, ки масалан гӯшти гов. Хуб, мешавад, ки гӯшти гӯсфанд истифода баранд ё ин ки гӯшти буз истифода баранд? Мешавад, гӯшти гӯсфандам мешавад, гӯшти бузам мешавад, лекин гӯшти буз мешавад. Гӯшти гов аслан барои он мегиранд, ки ин барои касалиҳои қанд, барои касалиҳои фишорбаландӣ ин парҳезӣ аст. Барои ҳамин бисёртар аз гӯшти гов истифода мебаранд. Гӯшти бузам истифода мебаранд, гӯшти бузам парҳезӣ аст, аз инам истифода мебаранд. Мо, модарони тоҷик, пеш аз ҳама духтар тарбия мекунем, келин ба хона мебиёрем. Пеш аз оне ки мо духтарро тарбия мекунем ва келин ба хона мебиёрем, келини мо меомадагӣ, духтари мое, ки ба хонаи шавҳараш меравад, бояд ки аз пухтан, аз шустан, аз тайёр кардани таомҳои миллӣ, пухтани нон ва ҳар хел кулчақандҳо бароянд. Лекин бисёр модарони мо тарбияи фарзандро ҳозир бисёр аксарият хонаводаҳо ҳамин корҳое, ки ҳозир шурӯъ шудааст, бунёд кардани ҳунарҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ, ин бисёр кори хуб шудааст, ки аз нав анъанаҳои гузашта аз нав зинда шуда истоданд, чунки ҳамаи фарзандони мо аллакай монда буданд қатъи ҳамон ролтону кори осона ёфтан, ролтон, хӯрокҳои осонтар, ҳамон картошка бирён, ки ин ҳам ба саломатӣ зарар дорад, ҳам ин қадар, чӣ мегӯянд, буния аст, иммунитети инсонро паст мекунад. Хӯрокҳои миллии мо боз худаш як хусусиятҳои шифоӣ дорад, чунки ҳамаи чизҳо табииянд, аз они вай ҳастанд. Ҳамин лӯбиёи сабзакро, ки мо дар ҳамин хӯрок истифода мебарем бо пучоқаш, ин касалии қандро паст мекунад, бисёр фоидаи хуб дорад. Модари ман зани пазанда буданд, аслан пазанда ҳастанд, худо ба шукр, ҳозир ба синни 90 даромада истоданд, лекин бисёр зани пазанда буданд. Он кас ба мо ҳар пагоҳӣ Дар наҳор ширбиринҷ, оталаи сафедак, оталаи кочӣ мегӯянд, ордбирён, ҳар пагоҳи ҳар субҳ ҳалвои тар мекарданд. Ва нисфирӯзиҳо вақте ки тобистон бисёр гарм мешуд, ош туппа мекарданд, анам хеле шӯлаҳои туршак мекарданд. Баъд баъзе вақт шӯлаи туршак аслан беравған тайёр мешавад. Дар фасли зимистон, дар фасли тобистон ин бисёр хуб аст. Ҳам барои ҳалшавиш, ҳам барои ваяш бисёр хуб аст. Ҳаминҳоро ёд медоданд. Аз ҳамон модарам ҳамаашро мо ёд гирифтем, то ҳоло истифода мебарем, ба келинҳо, ба духтарҳо омӯхтем. Ҳаминро мегӯям ки ҳамин модароне ки духтар калон мекунанд, тарбия мекунанд, ба шавҳар медиҳанд, ман пеш аз ҳама мегӯям ки мо пеш аз ҳама ба фарзандон аввал одоби салом, қабули меҳмон, баъд қабули пухтани таом, иззату ҳурмати шавҳарро ёд диҳем. Агар ин қадар хонавайрониҳо камтар мешавад. Аксарият аз ҳамин забони дарози келинҳою духтарҳои мо аст ки ҳамин хонаҳошон обод намешавад. Барои ҳамин ман аз модарон пурсонам ки доим духтаронро дар ҳамин камакак кам ки бошад як одобу иззати инсониро ёд диҳанд. Он чизе ки дар хонаи падар буд ва аллакай дар хонаи падар бояд монад, ба хонаи шавҳар гашта набиёяд. Ҳаминро ман гуфтаниям ба ҳамаи модарон, тавсия доданиям. Ман шукри худо имсол 40 соли пурра мешавад ки ман собиқаи 40 солаи омӯзгорӣ дорам. Дар тӯли ин 40 соли омӯзгориам қариб 25 соли ин ба ҳайси роҳбарӣ гузаштааст. Роҳбари муассисаи таълимӣ будам ва имсол шукри худованд бо тантана ба нафақаи пиронсолӣ баромадам. Аз ин шукргузорам ки ба ин синни сол худованд маро расонд ва илоҳ ҳамаро ба ин нафақа, ба синни нафақа расонад. Акун ба 40 сол боз ба тарбияи насли наврас машғулам. Дар ҳамин тарбия кардани насли наврас ба онҳо ман тамоми чизро меомӯзам. Дар вақти маҷлисҳои падару модарон ба падару модарон мефаҳмонам ки чӣ гуна фарзанд тарбия кунанд. Дар вақти дарс додан ба хонандагон 5 дақиқаи дарси ман дарси тарбиявӣ аст. Ба хонандагон мефаҳмонам. Агар мо занҳо ҳамин кори танзим бошад, бинед ҳам хонаамон обод мешавад, ҳам як рӯзгорамон тинҷ мешавад, ҳам тамоми зиндагие ки мо дорем иншоалло хуб мешавад. Вақте ки мо сарфа кардему, харҷи беҳуда накардему, тӯйҳои дабдабано ки ба ҳар кас нишон медодагӣ накардем, аллакай аз ин мо медонем ки мондагӣ бақияш аллакай даромади оилаи мо аст, зиндагии мо аст ва як чанд вақти дигар мо масалан хубу хуш зиндагӣ карда метавонем. Хоб, гӯштро қима карда шудем, пиёзда мегузарем. Хоб, акнун мо гӯштро аз гӯшткунак гузарондем, сар мекунем ба майда кардани пиёз. Аслан гирем хӯроки якуми нисфирӯзӣ аст. Нисфирӯзӣ аст, лекин хӯроки шом бош, дар шом ҳам кунем ин беҳтар нест, чунки ҳалшавиаш тез аст. Тезтар ҳал мешавад, сабук аст, хӯроки сабук аст. Дар зиндагӣ акнун ягон коре нест ки вазнинӣ надошта бошад. Ҳама чи вазнинӣ дораду, лекин ба ҳамаи ин бояд мо пеш аз ҳама сабр кунем, сабур бошем. Дар оила вақте ки ман донишгоҳро хатм кардам, бо роҳхат ба ҳамин ноҳияи Рӯдакӣ ба кор омадам. Худам зодаи ҳамин ноҳия, дар ҳамин ноҳия вай кард, мактабро, мактаби миёнро хатм кардам, ба Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дохил шудам ва баъд аз хатми донишгоҳ маро бо роҳхат ба ҳамин ҷо ба ноҳияи Рӯдакӣ ба кор фиристоданд ва дар вақти ба кор омаданам ман 2 сол кор карда баъд ба шавҳар баромадам. Ба шавҳар баромадам, соҳиби фарзанд шудам ва соҳиби писарчадор шудам ва писарчам, шукри худо ки модарам ба ман наздик буданд, дар ҳамин модарам ба ман нигоҳубин кӯмаки калон расонданд. Ва кор ба ман акун вақте ки ман кӯдакам бемор мешуд, ҳатто ман ба бемор вай намебаромадам, варақаи беморӣ намебаромадам. Модарам мегуфтанд ки ман талабаҳоро ки бисёр дӯст медоштам, аллакай хонандагон ки ба онҳо Одат мекунед ба ҳамаи инҳо, ба хонандагоне ки шумо аллакай аввалин маротиба ёро мебинед ва ё ҳамин салом муаллима гуфтанашон аллакай ба шумо як ҳаловат мебахшад. Ман меомадам то пагоҳи бо дарс тайёр мекардам, кӯдакамро нигоҳ мекардам, тайёрӣ ба пагоҳ ба дарс медидам ва рафта ҳамин хел шогирдони зиёд тайёр кардам. Дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ иштирок кардан шогирдони ман. Ҳамаи шогирдон муаллимаи ҷоннисоро медонанд. Аллакай худи хонанда ҷудо карда метавонад, ки кӣ ба ӯ чӣ гуна дарс медиҳад. Ҳамин ба хонанда ки дарси хуб додӣ, хонандаро ки диққаташро ба худ ҷалб карда тавонистӣ, хонанда барои ту ҳама чиро мекунад, ҳамаи гапатро мегирад ва ин як бурди омӯзгор аст дар зиндагӣ. Хоб, мо пиёзро майда карда, қаламфури булғориро низ майда кардем. Акнун ба майда кардани помидор мегузарем. Мо помидорро аслан аз туртарошак мегузаронем. Аз туртарошак мана ба ин зайл мегузаронем, чунки пӯсти ӯ дар забон намонад, дар даҳон вай накунад, ягон нороҳатиро ба вуҷуд набиёрад ва ҳам болаззат мешавад, ҳам хушхӯр мешавад, ҳам хуштаъм мешавад. Помидорро гузарондем ва ба майда кардани лӯбиёи бо пӯсташ. Мо лӯбиёи сабзакро аллакай пешакӣ тоза кардагӣ будем, инҳо шуста аллакай тоза карда шудаанд, омода ҳастанд ва инро мо вай мекунем. Ин барои бисёртар барои касалии қанд гуфтем, чунки пӯчоқи лӯбиё бисёр ваи шифоӣ дорад. Кабудиҳо реза мекунем акун. Баъд ба тайёр кардани таом ба дег алова мемонем ва давоми корамонро боз Акнун, бинандаои азиз, қадами нахустин аллакай гузошта шуд, як зина пеш рафтем. Албатта, бешубҳа ки хуб, ҳамаи он корҳое ки дар болои миз омода мешуд, ҷараён мегирифт. Муаллима Мавлуда аллакай ба охир расонданд, помидор, қаламфури булғориро реза карданд, пиёзро, албатта хуб, лӯбиёро ва бешубҳа асосаш гӯштро аз гӯштқимакунак хуб гузаронданд. Яъне ки бешубҳа кор дар ин ҷо ба қавли ба итмом расид, вале пурра не. Ва қисмати дуюм дар назди дег сурат мегирад, баъд аз чанд лаҳза шурӯъ мегардад ва хуб, дар дег албатта аввал обро меандозем, баъдан яку як маҳсулотҳоро хоб вориди дег мекунем. Моро ҳамроҳ бошед, бинандаои азиз, баъд аз чанд лаҳза бармегардем. Ин барномаи Хони Тоҷикистон аст аз шабакаи Сафина. Обро андохтем ва оби мо каме ба ҷӯш омад, аввалан биринҷро меандозем. Хуб, баъд аз биринҷ лӯбиёи сабзро меандозем. Хуб, баъд аз лӯбиёи сабз лӯбиё бо пӯсташ. Хуб, баъд аз ин помидоре ки мо аз вай гузаронда будем, аз турттарошак инро меандозем. Қаламфури булғориро меандозем. Ва пиёзро. Ва фақат мо гӯштро камакак баъде ки вай мо аллакай ғелак мекунем, гӯштро баъд меандозем. Гӯшт дар каме ки ҷӯш омад вай аллакай қариб нимпаз шавад, баъд мо вай меандозем. Вақте ки мо гӯштро қима аз гӯштқимакунак гузарондему намак кардем, боз ба вай мурч мечошем барои хушлаззат шуданаш ва бо мурч каме аралаш мекунем. Мурчро аралаш карда шудем, баъд ғелак мекунем. Дар баъзе минтақаҳо ба ҳамин гӯшт тухм меандозанд. Мо аз сабабе ки ин хӯрок парҳезӣ аст, ба дарунаш тухм намеандозем, фақат гӯшту намаку мурч каме вай ҳамроҳ мекунему баъд ғелак карда ба шӯрбо ба шӯлоамо меандозем. Мана вақте ки шӯлаи мо аллакай ҷӯшида истодааст, дар айни ҷӯшаш мо ғелакамонро меандозем, гӯштамонро, гӯшти ғелак кардаамонро. Ва аз пушти ғелак кабудиамонро низ меандозем. Дар ин ҷо кабуди шулха, райҳон, пудина. Акнун бинандаои азиз, омода гардид шилаи туршаке ки апаи Мавлуда омода карданд ва фурсати он расидааст ки чӣ кор мекунем? Хӯрокро нӯшиҷон мекунем. Марҳамат. Хуб. Мана вақте ки шӯлаи мо ба ҳадди ниҳоӣ расид, бинед шираашро мебарорад. Мана бинед чӣ хел ширадор мешавад. Яъне ширадор мешавад. Ширадор мешавад, таъми он дар ҳамин ширааш аст. Хеле олӣ, хеле олӣ. Хуб, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Воқеан ҳам бинандаои азиз, ман чуноне ки дар боло зикр кардам, хоб худи апаи Мавлуда низ гуфтанд, хӯроки бисёр сабук аст, бисёр болаззат аст ва хоб то як нав хӯроки парҳезӣ низ ҳаст, агар хато накунам. Инҷа ба мемонем ҳозир. Хоб бисёр як бӯи лазиз дорад. Ман боварӣ комил дорам ки хоб маззааш низ бисёр дар сатҳи олӣ аст ва инро баъд аз чанд лаҳза хоҳем фаҳмид дар сари дастурхон бо ҳамроҳии хоб муаллимаи азизу меҳрубон. Харака инҷо бо ки мондем? Мавлуда. Хоб мо чӣ кор мекунем? Ба ин помидоре ки мо аллакай помидорро аз пӯсташ ҷудо мекунем, пиёзро майда карда инро мисли нугул мекӯбем. Фаҳмидед, шираи ин ҳам мебарояд. Баъд ба хӯрокамон камакак илова мекунем, кабудӣ илова мекунем. Хоб ба болои ин мо чаккаро об карда баъд ба ин мерезем. Яъне чуноне ки гуфтанд муаллима ки хоб ин ҳаст хӯроки нисфирӯзӣ, хӯроки якуми нисфирӯзӣ ва мешавад ки дар хӯроки шом низ хоб истифода барем, зеро бисёр хӯроки сабук, хушхӯр аст ва тез ҳалшаванда. Акнун чӣ кор мекунем? Пурра бинандаои азиз, омода шуд. Баъд аз чанд лаҳза мо сари дастурхон мечашем ин хӯрокро ва баҳо медиҳем ки чӣ гуна лаззат дорад, чӣ гуна мазза дорад. Моро ҳамроҳ бошед, баъд аз чанд лаҳза бармегардем. Ин барномаи Хони Тоҷикистон аст аз шабакаи Сафина. Акнун бинандаои азиз, хуб нишастем сари дастурхони хуб муаллимаи бисёрам азиз ва омода шудааст анамун шилаи туршак, хӯроки бисёр болаззат гуфтанд ва мечашем. Бо иштиҳо бошед. Мечашем, бисёр бӯи бисёр болаззат дорад бинандаои азиз ва болаззат аст. Бисёр болаззат ва ман боварӣ комил дорам бинандаои азиз ки бешубҳа он суханоне ки ман мегӯям ягон хоб зиёдаравӣ нест. Хоб дар ҳақиқат бисёр лаззати ба худ хос дорад ва шумо гуфтед ки ҳамон лӯбиёе ки ҳам худашро андохтед ва бо пӯсташ андохтед ва як таъми ғайриоддӣ касб кардааст, бинандаҳои азиз. Ва ман боварии комил дорам, ки шумо низ омода мекунед. Ва хуб, гӯште ки аз гӯштқимакунак гузаронида шуд, бо мурч илова кардан боз як таъми ба худ хосе дорад, ки ҷамъулҷамъ бисёр болаззат, лаззати бисёр олӣ дорад. Ва таъми сеюмашро мегӯям, бинандаои азиз, ки бо қошуқи чӯбин бисёр болаззат аст, зеро хуб, ин табиӣ аст ва хуб, маҳсули дасти устоҳои тоҷик аст ва бешубҳа хуб, барои рушди ҳунарҳои мардумӣ анамин хуб, устоҳони саҳми худро мегузоранд ва бешубҳа бисёр болаззат мешавад истеъмоли хӯрок бо ин қошуқ. Хуб, вале гап сари шилаи туршак меравад. Ман аз шумо изҳори сипос мекунам. Ман боварии комил дорам, ки ин хӯрокро дида ҳар як нафаре, ки таърихи шабакаи Сафина моро тамошо доранд, дар абака хеста як хӯроки сабукак низ ҳаст, омода мекунанд барои аҳли хонавода ва истеъмол мекунанд, нӯшиҷон мекунанд. Ва ман боварии комил дорам, ки чун шумо як саҳми кӯчаки худро гузоштед барои рушди ҳунарҳои мардумӣ, хосатан хӯрокҳои миллӣ, ҳар яки шумо низ, бинандаои азиз, метавонед хуб, омода кунед, истеъмол намоед ва дар баробари ин як саҳми худро мегузоред барои рушди ҳунарҳои хуб, миллӣ, хосатан хӯрокҳои миллӣ. Бори дигар изҳори сипос мекунем ба муаллимаи азиз. Ва бинандаҳои азиз, инҷо бошад барномаи навбатии Хони Тоҷикистон ба охир мерасад. То дидори навбатӣ, то барномаҳои дигар, худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед, ҳамеша хӯрокҳои лазизи тоҷикиро истеъмол намоед.